Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллутиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен. Ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорам. имрӯз дар аэропорт Жуковский қарор дорем. И бародаро бигем ки ай Жуковский пуло парвоз доранд ки 7:45 иншаллоҳ бояд регистратсияш сар шавад. 10:45 парвозай. ва мехостем дар назди хитон пурсем ки билета чанди харидагиам ва вазъияти проверка дар аэропорт, проверка документ чӣ хел аст. Хоб мепурсем. Салому алейкум акаҷон. Салому алейкум. Хуби тенҷи бародар? Мешав раҳмат. Имрӯз бигем ай Жуковский куло парвоз дорем. Бале, бале. Билета чанд қа пеш харида буди ака? Билета як 20 рӯз пеш гирифта будем, тахминан 20 рӯз пеш. 20 рӯз пеш акаҷонум. Чанд қа? 10,500. 10,500 рубл. Жуковский куло прямой рейс. Бале, бале. Омаде акаҷон мисол проверка документ чӣ хеб? Оли не тенҷа ягон чи ғам надодам. 100% мем гузаштем. Мардами тоҷик, мардами муҳоҷир, нафарҳое ки тамошо доранд чӣ гуфтани ёдори ака? Чӣ гуфтаниям? Кор кунанд. Кор кунанд, хичона эҳтиёт кунанд. Беҳтарин акаҷон. Бо ин бародарам мепурсем. Салому алейкум бародар. Ва алейкум ассалом. Хуби тенҷи акаҷон? Мешашам, нахта шумо созин хуб. Мешав акаҷон. Худат билет хизда хардагӣ ё ки? Не, билет додарам да хардагиам. Додарда чанд қа пеш акаҷон? Як моҳ пеш гирифтагия 11400. Як моҳ пеш 11400. Мақсад ҳамин рейсда ҳар кас ҳар нарх харидагия. Баъзеош оли як бародар дигара пурсидам 6000 харидай. Мақсад билета арзон мешавад, қимат мешавад. Омади проверка документ чӣ дака? Шугонах я 4-5 соат дар ин ҷоем ягон хеле проверка ягон чи нест. Дестай бародарҳои ҳастанд ки пурсидан бигем 3 моҳ 4 моҳ заватай карона наскордагия мегзаранд. Бо як бародар дигар мақсад барои чӣ пурсид ки яга дар вақти таможни гузаштан регистратсия мепурсанд. Намепурсанд ҳамин чиёро маълумот расонен. Барои мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷир чӣ гуфтани ин ака? Барои мардуми муҳоҷир гуфтагими хад тенҷи орумия мақсад кадамш ки хона рақиб боша, мақсад бе парвоз, бе ташвиш биёй ҳамин аэропорт. Ҳамин бародаро мо билет гирифтагим, ака бе ташвиш 4-5 соат чи ҳамин ҷоем ягон проверка ягон чи нест мақсад. Зинда боша акаҷон. Баъдан баъзан вақт бигем дар аэропорт нео раҳда омаданда баъзеҳора документ мепурсанд. Баъзеҳора 4-5 соат чи ҳамин ҷоем мешукр. Нахта ягон кас ягон ҳуҷҷат напурсида ягон чи нест. Хоб боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонаобод боша. Ҳаматон миннатдорум боше.